Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон бошад. Як бародаре ҳаҷ одаморо роӣ мекунад, мега ҳами фирмаи ҳаҷи мана реклама кун ва дар мардум тавсияте. Лекин ман як бародари дигара ай барои Аллоҳ бепул ранги яхе блогеро пул намегирам барои ҳаҷ рафтан. Бепул як сол зиёд шуд, миннат нашуд, реклама кардестам. Шумо чӣ тавсия метиҳед? Ӯ бародаре ки 1,5 сол шуд зиёд мумкин реклама кардестам ва реклама накунам. И бародаре ки ози мана пурсида мега акай фахриддин биё мана реклама кун. Ман гуфтам гӯш кун бародар, ман ози подписчиком да видео мекунам, бепурсам подписчиком чӣ маслиҳат метиҳанд. Шумо бародаро дар комментария нависем фикрҳои худтона апалхоҳаро, ё ки ҳардуша реклама кунам, ё ки ӯ якумангиша реклама накунам, и дуюмша реклама кунам. Шумо просто фикри худтона. Ман дар фикри шумо зарура, барое ки шумо подписчикои манед, навораи шумо тамошо мекунед. Фикротон нависен. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон бошад, обод ва сарбаланд бошед. Яке он кас дар билети самолёт, билети поезд, билети автобус дар кор бошад, дар ватсапи ман занг зед. Номерои ватсапи ман +7 910 88 88 676. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон бошад. Ман аввал дар хизмати шумо.